салому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Видеои ман сар мешавад ранги ҳарвақтаи мактаб соати 8 саҳаре. пештаро рӯзо калтаки буд, соати 8 берун торик буд. ҳозиро аллакай рӯзо дароз шуда, соати 8 рӯшания берун. ман имрӯз бачама худша тоқа овардам, духтарам касал гириб шид, ба хона ина тоқа овардам, иша дар мактаб мемонам, бачаи дигарима садик мебарам. имсол гриппо ғам дод, кӯдакои мана ҳарсола грипп мешиданд, як бор дар як зимистон як бор мешиданд, ба ҳаваи тамом. имсол грипп ғам дод, кай ду бор се боши духтарам мешава. рӯзи хонада идодааша тоқа овардам. ана инҷа дар оҳанӣ кӯдако ҷа се-чор духтаракан дар ҳуй кардан натонистанд. ман пештар рафтесам хостам ки даршона ҳуй кунам бидроям, ки то ман рафта расидам, бачам аллакай дара ҳуй карда. ин духтарако хиёл шуд ки дар раста оли дара ҳуй накардин, айдарун ҷа ждат кардин шитиян ки кай ки даршона ҳуй кунанд. то ман наздик шудам ки бачам ҳуйш кард ва дромадан ҳама каса. ҳуй карди дара? Бура. Пока. ана иша дар мактаб мондам, бо дигариша садик мебарам. инҷа камтар мо продукта гирифтем, ай магазини лента. ина иҷа се намуд гул гирифтам, якташ розовия, якташ фиолетовый. ҳардуш як намуд гула тари баргошт, гулое ки мешукуфанд ину дигаран светов. розовый, фиолетовый гирифтам. қитиёшо майда, оли қитии калонда ки гузарондамшу хокша малиш мекунам, камтар хоки берам, ба хоки магазин қити ки мефурӯшам ба ҳам хок аталаш карда қитии калонда мекунам. бо инаи қити майдаҳа коктузуш мегӯянд, коктозуш мегӯянд, розӣ намедонам номша хушрӯни майдаҳака хор ки дорад. ман дар гулои хонагӣ бисёр маҳбулай мехӯрам ки ҳамаи даҳанои треза дар тари гули хонагӣ кор кардагӣ бошам. иншоаллоҳ насиб ҳаракат кардесам наҳмихел гулои хонагӣ даҳанои треза ҳамаша пур мекунам. ина ман дар магазин дидам чунин размери сандуқчое ки тоҷикистонда ҳаста, ҳамон размера барои ягон чизои зиёдӣ ки ҳаст хонада барои ҳавайро гирифтем. маҳбул кушоди хушрӯ
ана инҷа камтар авқот каресам барои бегаҳай. кӯдакон мактаб садикишкам нест. гуфтам авқот кунам тиёр кунам монам, баъд рафта кӯдаконро садику мактаб гирифта биёрам. инҷа ман камтар саросина шудам. ба ҷои аввал гӯштаки доз мисркам баъд пиёза. ман пиёза дохтам, баъд аёдам ки зад гӯшта бай болош дохтам. инҷа бачам апаша кошки да мактаб садика, бачам тоқа хаб ки намекуна, ба болои устала ба пеш ман овардамаш. ин авқоти мо тайёр шуд. ман об рехтагӣ нестам авқота. ҳамаи чизе ки маҳсулоте ки дохтам дар алови паст даҳнати дига пӯшондам. худаш об кушоид, ба ҳам оби худаш парда пухтак. авқоти бисёр бамаза омадак. духтаро чӣ хеле ки шумо медонед, мо дар канали Taj Vlog конкурс гузарондесем. раҳмати калон ба ҳар яки шумо духтаро ки моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед. хай тамошобинони азиз, то видеои оянда худо нигаҳбонтон бошад. дар охири видеои конкурса марҳамат тамошо кунед. салом дӯстони азиз ва дугонаҳои меҳрубони ман имрӯз барои шумо, махсус барои шумо занҳои меҳрубон ва подписчикои азиз як хушхабаре дорам. мо як гурӯҳ блогер-занҳо барои шумо аввалин конкурси худро пешкаш менамоем. ҳозир ман ба шумо шартҳои ин конкурсро мефаҳмонам. дар ҷои якум бошад тӯҳфаи мо электрогрил аз фирмаи Tristar. ин барои ҷои якум аст. барои ҷои дуюм погружной блендер аз фирмаи Econ. ин тӯҳфа барои ҷои дуюм аст. барои ҷои сеюм электрический измельчитель молния. ин тӯҳфа барои ҷои сеюм. барои чорум ҷо электрический мини сэндвич. ин тӯҳфа махсус барои ҷои чорум ҷо. ҷои панҷум бошад чайник заварной. ҷои шашум ҳафтум ду намуд анаминтавр чойнико. боз се конверти дигар 500 рубли тӯҳфа. ин барои махсус активнисто мебошад. барои соҳиб шудани ин тӯҳфаҳои зебо шумо бояд чӣ кунед? дар канали ман ва 11 канале ки ман муаррифӣ мекунам, дар ҳамаи он
подписатсия карда ва колокольчикро зер мекунед ва активна мебошед. Канали ман Таҷ влогмам, влогҳои ман аз Германия. Ман ки косметолог ҳастам ва зебогӣ барои пӯсти рӯй нишон медиҳам. Канали влог пазанда таҷик. Дар ин канал влогве ҳаст ва на танҳо влог, дар ин ҷо ҳам пухтупазҳои бениҳоят хуб бо мазза нишон додааст. Канали Майя Теҷеке Манижа. Дар ин ҷо бошад влогви канал ҳаст ва полезни советҳои нағз барои мо дода шудааст ва лайфхакҳои бениҳоят хуб дорад. Канали влог Супермама. Ин канал бошад влогве ҳаст ва дар ин ҷо на толка влог, дар ин ҷо пухтупазҳои беҳад хуб ва ҳамроҳи писарчаи хурдиашон сайру гашт карданро нишон додааст. Самира Сумайя Теҷе. Ин канал бошад пухтупазҳои миллии худамонро ба харид ва нарху навоҳои либос ҳама чизро нишон додааст. боварӣ дорем ки ба шумо низам писанд меояд. Канали Модари Сумайя. Ин канал бошад влогве ҳаст ва дар ин ҷо полезни советҳо дода шудааст барои кӯдаки майдаро нигоҳубин кардан. Канали Пазанда Бону. ин канал бошад кайбонуи тоҷики мо ҳаст ки бениҳоят чизҳои бомазза пухта барои шумо пешкаш менамояд. боварӣ дорем ки дар шумо низам писанд меоянд. Канали Олами Орзу. ин канал бошад ҳам влогве ҳаст ва ҳам дар ин ҷо пухтупазҳои бениҳоят бомазза пешкаш шудааст. Канали Имронҷон Шоу. дар ин канал бошад ин зан бо ҳамроҳи писарони худ влогҳо ва пухтупазҳои беҳтаринро нишон додааст ки дар ин ҷо шумо метонед тамошо карда ва ба шумо низам писанд ояд ин пухтупазҳо. Канали Дугона ТВ. ин канал бошад абзор барои магазин, барои тилло ва влогви канал аст. боз пухтупазҳои хуб дорад. Канали Мама Теҷеке. ин канал влогви канал ҳаст ва дар ин ҷо бо фарзандои ширинашон сайру гашт карданро ва магазин харид карданашонро нишон медиҳанд. Канали Нодира Бегим Қурбонова. ин влогви канал ҳаст ва харид кардан бо ҳамроҳи духтарчаҳояшон. боварӣ дорам ба шумо низам писанд меояд. инҳо буданд ҳамаи спонсорҳои конкурси мо. бо онҳо подписатсия карда ҳатман ва колокольчикро зер кунед ва активне бошед дӯстонам. ва дар таги ҳамин видео фақат якто комментария аз якто зиёд набошад нависед. ва рӯзи 8 март конкурси мо ҷамъбаст мешавад ва рӯзи 9 март бошад. барои он нафароне ки активни ҳастанд 3 конверти 500 рубла дода мешавад. ва ин буд ҳамаи шартҳои конкурси мо.